Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум Ака, салом. Нағзин, созед, коротон хуба, ака? Раҳмат. Рости гап, ака, донишҷӯюм. Ами пулома гум кардам. Агар медоштен, ягон сумак ёрдам мекарден ҳамин рӯзашда. Рости гап, ман 10 сум дорум, мешава? Маҳ, гир. Мешава, ака, раҳмат. Эҳтиёт кун охир. Салому алайкум, ака, як дақиқа мумкин? Ва алайкум салом. Нағзин, ака, созен, саломатитон нағзай? Акаҷон, бахшиш, вақтона камтарак мегирам. Ҳами рости гап, ман донишҷӯ ҳастам, ака. Дадам дирӯз як-ду сум равон карданай Москва, ба воситаи банк гирифтам, ака. Ҳами чӣ хеле ки ё дар автобус дузидан, ё ки афтондам, чӣ хеле ки, рости гап, як моҳда мерасид, ака. Барои донишҷӯ гум кардани пул, хитон медонед, ки як фоҷиаи калона. Агар, ака, ягон сум медоштен, ёрдам мекарден, бисёр кори нағз мешид, миннатдор мешидам, ака. Хайр, майлаш, бигзор як кори хайр кунам. Ана инро гир. Ба фикрам, барои як донишҷӯ ба як чанд рӯзаш мерасад. Раҳмат, ака. Шумо манда ёрдам кардин, худо шумода ёрдам кунад, ака. Хуб, ҳеҷ гап не, саломат бош. Раҳмат. Салом алейкум, ака, мебахши, ака. Ассалому алейкум, амак. Ва алайкум, бачам. Монда набошен, монда набошен, амак. Саломат бошӣ, бачаҷон. Ягон корак дорӣ, бачам? Амак, як масъала буд, гуфтам шумода муроҷиат кунам. Мебинам, ки ҳамин қадар инсони нуронӣ, шумода акун муроҷиат накунам, ба фикрам, ки хато мешавад. Беташвиш муроҷиат кардан гир, бачаҷон. Саломат бошед, амак. Рости гап, як-ду рӯз пеш падарам ба воситаи банк аз Русия ба ман пул фиристоданд. Ҳамуна гирифтем. Хай, бача ёш даак, донишҷӯ, дар кисамон намедонам чӣ хел мондем ё ки дузондем, хулоса, ки ҳамо пула гум кардем. Ман донишҷӯ шуда дар мин ҳамсоягӣ шумо иҷора менишинам. Акнун гуфтам, ки агар шумо ягон сум медоштен, ёрдам мекардем барои ҳамин бегайна. Фаҳмидам, яъне ки ба худат пул дар кор, ҳамин хел, бачам? Медонӣ, бачаҷон, чӣ кор мекунем? Чӣ кор, амакҷон? Ду писари ман дар Россияанд, дар муҳоҷирати меҳнатӣ. Писари хурдӣ дар хизмати ватан. Дар хона марди коромад фақат ман мондаам. Чӣ хеле ки мебинӣ, бачаҳо ана ин боға ба ман тайёр карда доданду худашон рафтанд ба Россия. Ман аз ӯҳдаи шудгор кардани ҳамаи ин замин ва ковок кардани пояи дарахтон намебароям. Биё, як маслиҳат: мо ҳарду якҷоя ана ҳамин заминака шудгор мекунему гирди дарахтҳоя ковок мекунем. Ана баъд ман ҳаққи туя пурра медиҳам. Баъд ту хурсандона аз пайи кори худ меравию ман боз ба ту дуо ҳам медиҳам. Майлаш, амак, ман розӣ. Фақат, амак, иҷоза диҳед, ман рафта тағйири либос кунам, тез омада ёрдам мекунам. Майлаш, амак? Бачаҷон, либосҳоят ҳам чандон нав нест. Мо лои андова намекунем ку. Ба ғайр аз ин, агар либос дар кор бошад, ман ҳозир кампира ҷиғ мезанам, шиму куртаи кории бачама гирифта мебиёрад, мепӯшӣ. Охир мебинам, ин Белатон пусидагӣ бар ин менамояд. Мабодо шикаста монад, амак, аз ман товон намегиред баъд. Бо ин бели пусидагӣ ман кор мекунам, лекин барои ту мефармоям, ҳозир бели нав гирифта мебиёранд, бели хушрӯй. Ҳарду якамон якҷоя кор мекунем. Чӣ гуфтӣ? Майлаш, амак, шумо ташвиш накашед. Ман рафта ҳам тағйири либос мекунам, амак, ҳам як бели тез гирифта меоям. Дар як дақиқа ҳамашро тегиз карда мемонем, амак. Ман дарав меоям, амак, майлаш? О, ҳаминҷа буд бели тез. Не, амак, ман ҳозир як бели тез гирифта меоям. Забоне ки андар сараш мағз нест, агар дур биборад, ҳамон нағз нест. Эй, духтарак, оҳиста, боз наафтӣ. Салом алейкум, ака, хубе? Мебахши, як дақиқа мумкин шумора? Мебахши, ҳамин мардак баринда, мардак барин, як чиза маслиҳат кунем, мумкин? Хуб. Ҳамин рости гап, як мактабда 1-2 соат дарс медодум. Ҳамин хай, душмано бисёр шиданд. Гӯё ки мо маълим нестем, гӯё ки мо дарс дода наметониста бошем. Ҳамин хелӣ карда, рости гап, мара ин мактаб пеш карданд. Ҳамин рости гап, пушти паноҳ ки надоштем, ин мактаб моро дига пеш карданд. Рости гап, ҳам як мактаб, як қишлоқда мактабда файрод кардиам, бояд амҷа бирам. Ҳами раҳпулӣ надорум, ака. Хай, медоштен, ягон сум ёрдам мекардем. Хай, мо мардакем. Дунё кулулай меган, одам ба одам бо мерасад. Хай, ягон пулак боша, ака, ёрдам мекардем. Магир, чӣ қадаре ки тавонистам, кӯмак кардам. Раҳмат, ака. Хуб. Раҳмат, ака, миннатдорум, ака. Ҳеҷ гап не. Хайрият ки як кас ба ин маълими собиқ кӯмак мекардааст. Медонӣ? Ассалому алайкум, шумо хубен, ака? Ман созед? туро мешиносам. Ман як ҳафта боз дар ин ҷо нишастам, албатта ки мешиносӣ. Не, ман туро тамоман дар дигар ҷо ва дар дигар ҳолат дида будам. Ту чиҳо мегӯӣ, ака? Ин номумкин аст. Ман беҳтараш аз гуруснагӣ мемираму қалобӣ намекунам. Ин аз дасти ман намеояд. Ман аниқ медонам, он ту будӣ. Медонӣ чӣ? Чӣ? Ин бисёр хислати пасту разилона аст, ки ту дурӯғ мегӯӣ. Э, гӯш кун, агар пул надошта бошӣ, рав аз паси корат шав. Чӣ гуфтӣ? Маро гӯш кун, авла, ман ту барнодамонро хуб медонам. Чӣ, девонаи чиед шумо? Аз ман чӣ мехоҳед? Ман бори туро дар кӯча дида будам. Ту гуфта будӣ, ки донишҷӯ ҳастам. Хайр. Падарам ба ман пул фиристоду ман онро гум кардам ва ман ба ту пул дода будам, дар ёд дорӣ? Камкам дар назарам чӣ хеле ки шинос менамоед. Хуб, баъд бояд маро дар ёд дошта бошӣ. Аслан ман як дугоникам дорам, бародарам. Шояд ӯро дида бошӣ. Дурӯғ нагӯ, боз кадом бародари дугонӣ? Бародаре дорам, айнан мисли худам аст, чеҳрааш, афту андомаш. Бас кун, ту одамонро фиреб мекунӣ, ту ҷинояткорӣ. Ман ҳозир ба милитсия занг мезанам. Истед, ака, дар кор нест. Хоҳиш мекунам, ман сахт гуруснаам. Охир дер боз дар ягон ҷои ҳалол ҳам хоб нарафтаам. Ман бояд хӯрок хӯрам, то ин ки аз гуруснагӣ намирам. Барои ҳамин бояд коре карда пул ёбам. Охир, илтимос, маро фаҳмед. Илтимос, ба милиса занг назанед. Ту барои чӣ ин корро мекунӣ? Ака, гӯш кунед, чӣ кор кунам, ки ба ман бовар мекунед? Агар арақхӯриро бас кунӣ, бовар мекунам. Ман медонам, ки ту кистӣ. Ту як арақхӯр, майзадаӣ, қаллоб, аниқ ҳамин хел. Бародар, ман ин одатро партофта наметавонам. Охир аз дастам намеояд. Не, ту танҳо худатро сафед мекунӣ, баҳона меҷӯӣ. Дар асл бошад, ту як тамбали коргурезӣ. Медонӣ, ин маҳорати ҳунарпешагиятро метавонӣ дар самти эҷодиёт сарф кунӣ, коратро пеш барӣ. Охир кӣ маро ба кор мегирад, ака? Дуруст, ҳеҷ кас ба кор намегирад, вале метавонӣ кори ҷисмонӣ кунӣ. Ҳозир ба ин талабот зиёд аст. Вале ту як тайёрхӯрӣ, бе рехтани арақи ҷабин нон ёфтан мехоҳӣ. Кор кардану ҷон кандан ба ту чӣ лозим? Бо дурӯғ осон пул ёфтан мехоҳӣ. Охир ягон кор аз дасти ман намеояд, ака. Бисёр забонатро нахой, гапамро гӯш кун. Ту ҷавонӣ, бо қувватӣ, Дасту пои солим дорӣ, кор карда метавонӣ. Ман як ҷоро медонам, театр. Дар он ҷо посбон лозим. Он қадар кори вазнин нест, маошаш ҳам кам нест. Ман туро дар он ҷо ба кор мемонам ва баъд ҳамаш дар дасти худат. Ту метавонӣ истеъдоди худро барои рушди фарҳанги миллӣ ба кор барӣ. Охир ин аз дастат меояд ку. Қаллобӣ карда метавонӣ, нақш офарида метавонӣ. Оҳиста оҳиста боло рафта ҳунарпешаи машҳур мешавӣ. Ҳоло ки ҷавонӣ, бо қувватӣ, ин имкониятро аз даст надеҳ. Мастию майзадагӣ бошад, ягон нафъе надорад. Фаҳмо. Оқибаташ хуб нест. Ту ягон рӯз дар кӯчаҳо хору зор шуда мемурӣ ва тамом. Ту ҳеҷ чиз наофаридӣ, дар умрат ба касе кӯмак накардӣ, номи некат намонд. Ту як мавҷудоти оддию нодаркорӣ. Ба фикрам, ин ба ту маъқул нест. Дуруст? Не, ман ба фикри шумо розиям. Бало занад ин қаллобиро, ин арақхӯриро. Гӯш кун, ман ҳозир ба ҳамон шиносам занг мезанам. Э, рав. Э, қаллоби палид, ҳоло аз ин корҳои кардагиат сахт пушаймон мешавӣ. Фаҳмидӣ? Ба роҳат рафтан гир. Пул надорӣ, чӣ ин қадар маро насиҳат мекунӣ? Дилам сих мезанад. Салом, духтарча. Эй одамон, аз барои Худо ба ман кӯмак кунед. Барои нон ягон миқдор пул диҳед. Эй одамон, охир умр кӯтоҳ аст, касе мурдан намехоҳад. Эй одамон, эй Худоё, эй одамон, кӯмак кунед, одамон. Чӣ хуш гуфтааст Фирдавсии Тӯсӣ, ки марги хар бувад сагро арӯсӣ.